Ҳамун МС 2 кило гӯшт кияй? Сағира зур. Ман намедонам сабабш да че ки именно ҳавай да ҳавай ӯ мераса. Шояд ма шон кати гапон гирехта боша, шояд ма шон да ягон хе зид бошам, не ки ма Шаҳбоз ва ё ҳамун проблемае ки ҳамун як вақта дар Шаҳбоз буд, ӯ одамгарие. Ми саҳар ба худо сафедара да бан 1.5 ҳазор аз худ кардам, барои 50 сум дорам. Биё хайнам чӣ суд аз зар ало ёри зарафшонӣ. Реп нест. Мебахшен, МС 2 кило гӯшт ҳамчун репер гуфта трек мехонад. Нормальный музыка ба яке тоҷик бачара гӯш кардем аввалин маротиба. Мастер Исмаил. Салом алайкум, Зафар. Шон да батл задад. Мешнохт? Бале, хоб, ответиш кунем. Салом алайкум, Зафар. Шон да батл задад. Салом алайкум, Зафар. Ҳамин тоҷик бачара гӯш кардам, дигарша гӯш кардам. Ака ман намедонам ӯра реп гуфта мешава ё не. Репи гири равта припевша бихон, фақат гиря када. Ҳамин ранги 2 кило гӯш мешава. Бале, мара ҳисоб кун пасай худ. Ин фикр хатое ки доди худо ягон чира ягон ҷо бурдесай, доди худо шароит овардесай барои одамое ки метонанд ягон ҷо рафта, тамом. Расидан нарасидан усбеста чизе зиёдтие ӯз дар ман нафаҳмидам чи. Ҳама зиёдиш чие? Чӣ Шаҳбоз? Ин ҳаминҷа ман да савол мондиам, чи ба репа бас накардӣ? Ман медонам барои чи бас накардӣ. Короче, ман да бояд ҳамин савола тиём, чи ба репа бас накардӣ? Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад, пешниҳод мекунем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Аз номи канали Тоҷикон Медиа муроҷиат намоед, ҳатман ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алайкум, бинандагони гиромӣ, салом алайкум ба ҳама тамошобинони Тоҷикон Медиа ва умуман нафарое ки моро тамошо мекунанд. Имрӯз ин барномаи суҳбати самимия ва якчанд шоҳодадриш дорад. Дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд акаи Саид бо тахаллуси Элон. Салом алайкум ака, шумо ба барномаи хумон. Зинда бошед. Марҳамат, як саломи худтона бирасонед. Салом алайкум ба ҳамаи тамошобинои ҳамин барнома ва ҳаводорони ҳамин барнома. Миннатдорим мо ба Марио Маъруф мерасонем, ки моро ба ин барнома даъват кард ва кӯшиш мекунем, ки ҳамин барномаро камтар вай гузаронем, ҷолиб гузаронем, ки ба шумо писанд биёяд ва 10-15 дақиқае ки худтонро сарф мекунем ва ин барномаро нигоҳ мекунем, пушаймон нашавед мегабайтҳои расход кардагитон, ки дар комментариҳои ма фақат менависед. Ҳазор раҳмат ака шумо дар ки барномаи мо дар иштирок кардем, миннатдорем. Хуб, шурӯъ мекунем барномаи мо. Ҳам хеле яке ака як савол ма иҷа метавонем, як савол шумо иҷа мегирем. Шартошам хеле буд, ки ёро агар иҷро накунем, шуморо ток мезанем, вале мутаассифона пул надора, ба ҳамин хотир шумо розӣ нашудем ток да. Бале. Ҳақ дорем, албатта. Барои ҳамин якуми савол ака ҳам хеле ки шояд бисёриё насаби шумо надонанд. Шумо метавонед гуфта, ки ном ва насаби шумо чист ва шуморо ки репер кард? Ном ва насаби ман Хоҷаев Саидакбар Алишерович, соли 1991, 16 19 июн, 19 июни соли 1991 таваллуд шудагиам. Фамилия ном махай гуфтам. Мара ҳеҷ ка репер накард. Ман, короче, соли 2005 реп гӯш мекунам ва ҳами чӣ хела ин ҳами футбола нигоҳ мекунӣ, ҳами давраи кӯдакӣ чӣ хела футбола нигоҳ мекунӣ, мегӣ ман футболист мешавам, меброи футбол мезанӣ. Кинои парон парон мебинӣ ё кинои Вандам мебинӣ, меброи машқ мешӣ, кино мегӯӣ, кино не, ман ҳами ҳомиёна нигоҳ накардам, мегӯй кино, эй вай, меравам машқ, меравам теквандо машқ мекунам, дарахта ба под мезанӣ ранги Вандам, пистолет мегирӣ, парон парона. Хулас, ҳамин аввалин маротибае ки репа гӯш кардам, ҳамин то тоҷикӣ, то репи тоҷикиро гӯш кардан, репои урусӣ, нами Серёга мехондагу вақт «Возле дома твоего», «Чёрный бумер», Исусы, ҳамин темаҳо буд. Децла гӯш мекардем, мегуфтем нормальный музыка. Ба яке тоҷик бачара гӯш кардем аввалин маротиба, Мастер Исмаил. Баъди гӯш кардан ҳама дар сарам ҳама фикр омад, ки ман ай уҳдаи ҳама чиз мебиром. Яъне ман метавонам ҳамин корро карда ва ай сабабе ки дар вақти мактабхонӣ ман чӣ будам? Хай хуб мехондам. Аълохон ба аттестати сирх буд кардаги мактаба ва ҳамун газет давраи мо ҳозир намедонам ки давраи мо дорем хеле газет дар мисол шеър менависонди мерафт чӣ мекард. Мисол шеърҳои ҳами детский айку ҳам хеле буд ҳами чизо дама буд ки мисол қофияра сарфа мерафтам кам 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 як ҳарфи ду ҳарфи. Истеъдоди шоирӣ доштен яъне? Бале. Ва вақте ки мисол намун чира дидам, ҳамин тоҷикбачаро гӯш кардам, дигарша гӯш кардам, ака ман намедонам ура реп гуфта мешава ё не, патрекҳои ҳамин американсо якун го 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 шари ина ё 50 Cent даст буда, гапҳои ҳавоё гапҳои тоҷикӣ менависондам, фаҳмидӣ? Хай получалось тогда. Но баъд синф аниқ якум маротиба синфи 11 шидам, баъд бо дастгирии Ҳақназар ки устоди май дар ҳамин соҳа дар чи Вюга Алянс рафта запис карда будам якум трек ма дар бораи чи буд хайр мактаб, яъне занги охирон хонда. Ташаккури зиёд ака, чун шумо мисол саводтон байни ҳамада маълумае ки хубай ва бо бигем аъло тамом кардаген мактаба, як савол мехоҳам ба шумо пешниҳод кунам ва мехоҳам пурра ҷавоб бигирам. Ай ҳамин саволе ки мисол худам метавонам дар ҷавобаш қаноатманд шавам худам. Инсон метавонад эҳсоси худша фаҳмонда, эҳсосша одам фаҳмонда метавонад? Эҳсосотша. Вақте ки ҳамин шоир бигем, мисол санъати худ монда, вақте ки ту эҳсос карда натонӣ дардера ва ё чизера фаҳмонданию, мисол аз сари худ гузаштаю ту давай фаҳмонданӣ, вақте ту ҳамин чиза худ эҳсос накарда бошӣ, ҳамун ту ҳамура правилно дар гӯши ҳамун вай подават карда наметонӣ. Яъне хаёлан вориди мухлис шуда наметонӣ. Наметонӣ. Хоб вай гӯш мекунад, мефаҳмад ки ҳамин чизи ту дурӯғ Хоб ин саволам дуруст ае ки дар дил чизе ҳаст гуфта наметавонад забон. Бале. Хали ҳам мешава. Дар ин ҷиҳат бисёр чизот пеши рӯи тра мегирад, аз сабабе ки алҳамдулиллоҳ мо мусулмонем ва мо менталитете дар калон шудагем ки мо обрӯи падару модарро фикр мекунем, обрӯи падару модари дар бораи ягон кас хондана фикр мекунем ва ҳастанд суханҳое ки қобили қабул намешаванд. Яъне метавонем гуфта ки ҳам мешава эҳсоса фаҳмонда, ҳам намешава фаҳмонда. Эҳсоса дар любой момент фаҳмонда мешава. Вале як яхе чизо ограничен дорам, намемонад та ту ҳамон чиза бигӣ. Шояд агар ранги американсо ё русо мо агар амхе дуртар мешидем ай шарма ҳаё, шояд мекардем. Ташаккур, ман хит кардам, фаҳмидам, хиёл мекунам тамошобинам фаҳмидам. Марҳамат, саволи навбатиам метавонед найҷа бигирем. Бовар кунед, ман худам намедонам ки чӣ саволоанд даже. Метавонед баланд бихонед. Хулас, дар историяи инстаграмат райдера ответит кун, бугу Шон МС да батл задат. Охи Шон МС да батл назада иша. Майдам биё. Яъне ҳам корро мекунӣ? Бале, ӯ ман надорам рости гапам райдера ва иша. Уже райдер ба фикрам навистагӣ. Телефон камтар кӯҳнатара ганда мечаспа. Чӣ хеле мекунем? Создать? Не, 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 назад. Бояд гав занам охе. Салом алайкум, Зафар. Шон да батл задад. Мешнавӣ? Салом алайкум бародаро, салом алайкум ба ҳама тамошобинон. Инак як конкурсеро мо реклама мекунем ки ба фикрам хеле конкурс ҳоле набуд. Дар канали Джекпот як конкурсе мегзарад ки бо ҳамроҳии канали Тоҷикон Медиа ва Тоҷикон Груп ва албатта канали Марио Оригинал. Мо хостем ки ин конкурса ҳама каса бигзаронем. Бародаро, дар ин конкурси мо ҳастай Camry 2 SK, Camry 1 ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа хэтчбеки тайёр тонировка кардаги ништяги бад, Opel Caravan, Astra GI ва дути объемный сечка Мерседес Эчка. Ва ногуфта намуна бародаро, ки кадоме ки билети бисёр мехара, инами хэтчбек тӯҳфаш карда мешавад. И барои ҷои аввалай. Ҷои дуюм боша, касе ки дар ҷои дуюм билети бисёр мехара, ё ки я iPhone 12 ё ки $1500 тӯҳфаш карда мешавад. Ва бародарои азиз, ба ғайр ай тӯҳфаҳои мо 40 та конверти 5000 рублаю 30 та конверти 1000 сомона. Мо қариб ки ними билетҳоро аллакай фурӯхтем. Ҳамагӣ 3000 дона билет ай ва нархи билет боша 1000 рубл. Шумо метавонед ба 1000 рубл соҳиби яке ай тӯҳфаҳои қимати мо гардед. Конкурс дар канали Джекпот мегзарад ва бо ҳамроҳии Тоҷикон Груп ва Тоҷикон Медиа, албатта Марио Оригинал. Зинда боше бародаро, бахтона бисанҷен, шояд соҳиби яке аз тӯҳфаҳо гардем. Бале, хоб, ответиш кунем. Салом алейкум, Зафар. Шон да батл зад. Салом алейкум, Зафар. Надеюсь, Зафар маро мефаҳми, брат. Хеле ответ кунед, тез ака ответ мешавад. Не, правильно? Салом алейкум, Зафар. Рюдар бинависем мебурем. Рюдар. Уда вай рехтан наркура. Ован рехтан наркура. Иҷа чико кунем? Ха биё як чиз инҷа мефаҳмонам. Мефаҳмонам. Мефаҳмон, мефаҳм. Чӣ мефаҳмам. Ҳо. Рафтем. Хоб, ака, саволи навбатӣ, раҳмат ки ҷавоб додем, шарти моро иҷро кардем. Саволи навбатӣ ҳам яке ки ба ғайри реп ба чӣ коро машғулен имрӯзо? Ба ғайри реп, блогерӣ, ранги шумо, мисол канал тудасудам, шукронаи худо, бо кам-кам дежурство дорем дар беморхонаи Истиқлол, бо хайр корҳои дигар. Чия? Ранги худ як камтар деҳқонӣ дорем. Беҳтарин кори ма секрети буду. Ай добре, ҳавола кардам. Саволи навбатӣ метавонем наҷа гирем. Бале. Репи гир раута припевша бихон, фақат гиря када. Аки вай тезай чӣ гиря када мехонӣ? Вай треки сус нест ку? Суста припевш. Чӣ суста? Биё гир рав, чӣ хеда дил. Рости гап, як сира мекшом, ма тақрибан ягон треки худман аз ёд намедонам. Сабабаш ҳамяе ки ма як трека, мисол, 32 мисра наменависам, қариб то 100 120 мисра менависам, баъд байнаш ҳамун мисраи даркорӣ ман мегирам ва ҳамун запис мерам, танг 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 мехонам, тамом, мерам. Ханам ду мисраша метавонам гиря карда бихонам. Ман гиря карда наметавонам. Хая бураби актёри худтона бисанҷед. Биё. Биё. Ранги 2 кило гӯшт мешавад. Бале, биё. Биё гир ра. Чизе дар дил ҳақ ҳастай ман. Чизе дар дил ба ҳақ ҳастай ту. Мара ҳисоб кун пасай худ. Чим чи? Дила дағамош беҳуда. Беҳуда мекоҳӣ. Ма бо мегум та беҳуда мехоҳиш. Азор аллоҳ ака, гап нест. Хоб, барои чи охир вақто репои навиштагии худтона шумо ё мефурӯшед, ё ба нафаре тӯҳфа мекунед? Сабаб дар чия? Қариб ки намефурӯшам ҳозиро. Хай тӯҳфа мекунед? Тӯҳфа мекунам. Аз мисол хеле ма суханое менависам ё ин ки тарзе менависам, шояд бо мегум ки дар худам позволит карда наметавонам ҳамро гуфтанда, хонданда, барое ки синну сол ва позволят намекунад, позволят намекунад зиндагии оила. Ма ҳозир худ ма хушбахт ҳисоб мекунам ва шукронаи хонаву дар ва унаму фарзандаком ва чизе ки талаботе ки ҳозира мухлис дора, ҳамун стилда ман наметавонам худамда позволит карда хондан, барое ки ин кор уже ба ёшо бимона, ба мисли Фавик, ба мисли Ленд, ба мисли бо кия уҷада Сиван, Айзик, хай ман ёда нанависондам, в общем тесам ҳамин чизе чӣ хеле ки ози ё мехонанд, бигзор ҳам ёда бимона. Вале текстои речитативе ки мисол чиста трапа ё ки репа, ман худам кӯшиш кардесам бихонам. Танҳо треки беснараве ки ман пештар дар рейко дода будам, ба гашта худам хондам. Сабабаш ҳамин буд ки вақте ки ман як чиза менависам, аз сидқи дил мисол пешниҳоди ҳамин одам мекунам ки ҳамин бародар та ҳаминра бихон. Ва як хоҳиш дорам ай ҳамин одам фақат ки мисол чӣ хеле ки ман мехоҳам, ҳамон хел бихонаш. Яъне рейко хали нахон, барои ҳамин шумо Бале. Суҳроб мутаассифона На минус заказ ш кард, баъд ҷоҳоша гирифт, алиш кард, ин чиз мада нафоид бигем. Красиво шид, мақсад. Сабр кард ва я ҳамихе як вақте дар офис исусус хонда мерафтам он текста, баъд бачаҳо гуфтанд, хай, як бор кани хон, чӣ меша, ба минус заказ кардам, худам хондам, ки нормал мегузашта. Чӣ қадар просмотр? Ҳозираҷа 40 ҳазорай, ба фикрам, ё 34 ҳазорай, барои мараи хеле просмотр калон сум. Барои мара. Мо шуморо ҳамчун довар, ҳамчун яке аз калонҳои реп шуморида ва шумодам хеле савол метиҳем, ки айни ҳол ба реп чӣ намерасад, дар реп чӣ намерасад, ва ҳамин савол бо давом шудам хеле, ки оё доди худо дар ин момент репа туғрӣ бурдестай пеш? Ин фикр хатое, ки доди худо ягон чира ягон ҷо бурдестай. Доди худо шароит овардестай барои одамое, ки метавонанд ягон ҷо рафта, тамом. Доди худо барои репи тоҷик хизмати калон кардагиай, форатона нафоратона. Айни замон вазъияти имрӯзаи репи тоҷик сабабаш именно Реп Тиҷеай, именно доди худоай. Ва дар чӣ ҳолате нарасида боша, мегӯм ку, ё гунаҳгораш, ё ки сабабаш доди худоай. Дар реп чӣ намерасад? Дар реп расидан нарасидан осубеста чизе зиёдтия дар репи тоҷик, ман нафаҳмидистам. Зиёдиш чие? Мақсад, ма бо мегӯм, ма ҳеҷ кара хафа кардан намехоҳам, вале хай, вай замона буда. Шумо мехоҳем гуфтан, сурат мехоҳем гуфтан, ки суруд нахонем? Не, вай проблем, вай проблемаи вай ай мухлисаш, вай хондестай, айудаш биромадестай, вай ҳамин чиза мухлис қабул кардестай, вале мутаассифона стил ҳамин дигар дигар дигараш мебахшен, МС 2 кило гӯшт ҳамчун репер гуфта трек мехона, вайо я таи дига катиш. Ҳамин шумоен сабаби ҳамин як чира бифаҳмем, ки биё чизе мехонем, бачаҳо, ягон чиз стил кона, ягон чи ном кунем да. Мақсад, инам хали параждаед, инам хали чизоро фикр ки ту меги ози мисол пеш ҳо як вақто буд репер нахор, репер зуруи кушод, ба як вақто репер ҳо ҳар як мактаб да репер ту даст ҳо репер. Ҳозиам метавонӣ гуфта хата репер, но ман намедонам сабабаш дар чия, ка одамои камтар ай мо да калонсолтар вақте мегӯянд, э, ҳолиам реп хондеси, якум саволшон ҳамун МС 2 кило гӯшт кия, сағира зур. Ман намедонам сабабаш дар чие, ки именно ҳавай да ҳавайо мераса, ман намедонам сабабша. Инам ёян зиёдӣ, фаҳмиди, братан? Ман коршон надорам, ошон шава, мужико прикольный, девонаи бад мехонанд, не ки як чиза бифаҳмем, ки аудитория ай реп берун шуморо серьёзно репер қабул мекунад. Ман фикр мекунам, дигарон ҳам мегӯнанд, естественно. Ташаккур. Хоб, раҳмати калон. Саволи инҷай. Чор мисра суруди шашмақом хонед. Биё, чор мисра негӯ, меравам. Намедонӣ чӣ суруд? Имшаб туро бедор хоҳам кард. Ана мера, ака, замзама карда, замзама карда. Биё, хайнам. Чӣ суд аз зар, ало ёри, зарафшонӣ ҷавонӣ рафт, чӣ гӯёву чӣ ҷӯё буд, аммо зуд ҷавонӣ рафт. Тамом, ташаккури зиёд. Вале як чиз серьёзно бугум, ай шумо намебуромада одам шашмақом хон, барои ки шашмақом ҳамун талаффузои хича дорад. Охи, ин ёзи хондагии мо шашмақом ама буда. Ҳашт мақом буд, чӣ? Не, вай шашмақом ё чор мақом. Да, шашмақом ба вай ЮНЕСКО дуромадагиай, медони, а дастовардҳои инсоният. Мисол, чӣ ҷӯё буд мегӯен ку, чӣ ҷӯё буд, хеле э меганда. Мақсад, ҳар як калима, ҳар як савол медиҳӣ. Гап нест. Хоб, барои чӣ дар майдони батл дигар батл ташкил накардистем? Майдони батл ай ман набуд ва ман дар оҷа коргар будам, мисол, пешбаранда будам. Аз вақте ки спонсориш қатъ гашт, аям мақсад, вақте ки ту аудиторията ба як чиз одат кунондӣ ва агар ҳамон чиза натӣ, тамом, дигар қабулот намекунанд. Ва ӯ мардак гуфт, хай, мада басай, хай, гуфтам, бас боша, тамом, бас. Яъне ӯ чиза шумо набуд, барои дигар батл нест? Бале. Ташаккури зиёд, марҳамат. Чи дар ҷайбатон чанд сомоне доред, бароред? Э, баровардан да мебурам, битие набуша ши. Не ки еврей агар битие мешид, ку ма ту да гап надоштам сагера. 10 сомон, 20 сомон, 30 сомон, 50 сомон. Беҳтарин молеки ҳам касе ки нафарое ки мега ки шумо миллионерени, хален, не, бародар мо. Ми саҳар ба худо сафедара да 1,5 ҳазор аз худ кардам. Барои 50 сом дорам. Хоб, саволи навбати, ака. Имрӯзҳо мебинем, ки бо Шон МС дӯстен, рафиқен. Дӯст нею, хаям рафтам, салом алейк да, акн нашав, ман чикор кунам дига? Ман мақсад чизоеро мисол ба чашмом дидам, ӯ кореро ки шумо карден, ай дӯстӣ боло будаже, ай дӯстиам зиёд будаже, хеле як чизе бародарӣ будаже. Чизе кардем, байни ман ту бимона. Ва ҳама одамое ки мара ай наздик мешиносанд ва медонам, ва ман ай чиз ҳеҷ вақт изо намекашам. Шояд ма Шон кати гапом гирехта боша, шояд ма Шон да ягон хе зид бошам, не ки ма Шаҳбоз ва ё ҳамун проблемае ки ҳамун як вақта дар Шаҳбоз буд, ӯ одамгарие, ӯ ай реп берунай, ӯ ай ютуб берунай, ӯ ай просмотр берунай, ӯ ай пул гапу чапе ки мисол мо барои зиндагимона пеш бурдан дар ҳамин атмосфера мекунем ва одамо моро хиёл мекунанд мо ҳамхалием. Ма дидам ки мисол ҳози ҳамин чиза ҳама мардак нуждаться мекунад, нуждаться намекунад. Ма барои обрӯи худам рафтам ва барои ҳурмати худам рафтам ҳамунҷа. Вале саволи ман давом дошту, савол ман намехоҳам давом битим, ака, барое ки уже ҷавобоша додем. Просто ҳамин савола мехоҳам хеле гуфтан, ки чтоб аниқша мардум бифаҳма. Шон МС мақсад ки дар чоҳ ғардеса, шумо метавонед дастатонро дуруст кунем, бигирен. Шон МС да не, Шаҳбоз. Шаҳбоз да, яъне дастша мегирен, Шон МС да не. Шаҳбоз агар дар зиндагӣ дар чоҳ боша мегирен, Шон МС дар реп дар чоҳ боша Шаҳбоз одами, шояд Шаҳбоз одами нағз боша, вале кару фаре ки Шон МС да омада расид, Шаҳбоза одами бад кард шояд. Оиди шумо расид? Оиди ман? Мақсад, оиди шумо суханое ки дар Шон расид, амура бад кард. Чӣ хеле мақсад кару фар гуфтани чӣ маъне дорад? Аму обу рӯ, мисол мегӯям, фарбегира гӯспанд мебарад, фарбегие ки дар Шон зад, Шаҳбоза ганда кард. Мисол, барои дӯстӣ байни мо, рафиқӣ пешинагиш да, мисол, шояд ҳамахалӣ кард. Вале ман ҳама вақт тарафдори ҳамон чизам, ки одам вақте ки и хеле айда, братан, тура дар любой ҷо ҳурмат мекунам, фаҳмидӣ? Ту звезда мешӣ, фаҳмидӣ? Ту не ки барои ман ҳамун маъруфӣ, фаҳмидӣ? Ман дар любой ҷо тура бинам, ё ки додар чихе мегӯм, ё братишка чихе, ё ки дар ягон маърака шитагем, дар он ҳамун меҳмонхона 30 кас тура ранги Шон дидестай, допустим, ман тура ранги Шаҳбоз мешиносам, ман тура ранги Шаҳбоз мешиносам. А вақте ки тура 30 кас мумкин ай худат калон, ай худ майда анаму хел ҳурмат кардесай, ту да уже намефора поведение ман нисбати ту, фаҳмидӣ? Ва ин нормал не. Вақте ки ҳамхали одам ба як ҷое ки мерасад, мекана ай ҳамин дӯстои хали ки до звезда шидагиш мешиносанд, барое ки вай да ҳамин чиз нужна. Ва агар хоҳӣ боло рафтан, и правилаи, қоидаи ҳамин чи айда, ҳамин соҳа, ту звезда шидан хоҳӣ, ту бояд пеши вақте ҳама тура ака, ака мега, ама тура эй хали хали кунам, бояд неприятный ай вайда. А ман наметавонам тура ранги ваё ака, ака кунам, фаҳмидӣ? Бале. Савол. Ба Шон МС занг зада гӯед, ки чи барои чӣ бас накарди репа? Репа экати нависонда мешавад, епа не. Хай, ту Я ман нанависам ба худам. Ман репои 2016 даже реп навистагиам. Чихел, Шаҳбоз? Ин ҳаминҷа ман дар савол мондиам, чи ба репа бас накардӣ. Ман медонам барои чи бас накардӣ. Короче, ман бояд ҳамин савола тиҳам: чи ба репа бас накардӣ? Баъд ман бояд чӣ бигӯм? Хай, ту ҷавоби худта битӣ. Ҳамун фребе ки мардума мекунӣ, ҳамонро бугӯ, тамом, бикушем телефона, шотум рафт. Ҳамун фақат фреб мекунӣ ку. Майли, Шаҳбоз, давай, брат, давай. Хулас, Шон МС в своем репертуаре. Ҳазор раҳмат ака, инайра бигирем, баъд баъди охирон таманниётай. Хулас, ба ягон репер занг зада исбот кун, ки кадом мисраи репаш нодурустае. Шояд ай 10та, 10та буд? 8та. 8та. Ай 8та ман ҳамира иҷро намекунам, барое ки ман дигар кор надорам реперо чӣ мехоҳам. Ман намедонам дигар ки реперай, ман кира занг занам намедонам. Хай, шояд Фабика занг мезадам, мегуфтум, не ки дабар миштага беҳад хафаем аям треки дӯст буда. Додарай понимать мекунад 100%. Инамун кати Далершо хондага ку: дӯст будан хуба, чем будан хафа, дӯст будан хуба ҳама тарафа. Хулас, хато нест, просто да беҳад сода будани мисрҳо мора. Просто ҳама медонаша мақсади гап. Просто гапа фаҳмиди, просто охириша қофия кардаган, тамом. Дӯст будан хубай. Хафане ки ман медонам, трека ба фикрам як рӯза тайёр кардагиан ҳардушон. Ҳами вақте ки як рӯза тайёр мешавад, трек ҳам халӣ мешавад. Хулас, ба ҳамаи реперо чӣ гуфтанем: запись кардани трек ягон ҷои саросимагӣ надора, вале як вале ҳаста: кори хитонай, бачаҳо. Любой хе ҳами чӣ хеле гӯштон мекунанд, чӣ хеле мухлистон қабултон кардисай, бихоне, барое ки ҳозир ёше 20 сола, 21 сола, 22 сола, шумо мераса вақтеш, ки худтон мефаҳмем, ки чӣ кортон хато буда, ва ҳамин опыт шумо дар нишон мета правильно хондана. Барои ҳамин гуфтани ман фоида надорад, ки да чӣ чӣ бихон. Ман ҳамон одамое, ки камтар мада наздиканд, мисоли одди ҳами Фаридун ё ин ки ҳамон бачаҳое, ки катимон камтар рафтам, ман стараться мекунам, ки ягон чи мода достучаться кунам, ки бача, мисол, инами чиз ҳозир карьераи ту дар кор нест, хотя ту хиёл мекунӣ ҳозир дар кор, пага 5 сол пас намешавад дига мара кур карда. Ва Ташаккури зиёд, ака, миннатдор. Ва охирон саволай ё ки хоҳишай, мақсад таманниёти хитона баҳри реперон, мухлисон, тамошобинон, комментарчикон кам када фаҳмонед. Аввалан, Зафар Райдер, ма ҳурмате ки тура ҳамчун батлер, ҳамчун шахсият, ҳамчун инсон ҳурмат мекунам. И барнома буд, ма просто шарти барномаро иҷро кардам ва агар ягон хафа нашай, мисол, ма чиста айрӯе ки ҳурмат мекунам, як хоҳиш доштум ай Зафар. Дигариш, ба ҳамаи реперо бо ҳами як гап: калаву пуст биҷанге, сағиро бигирен. Ютуб сум додестайтона, инами кала чӣ хеле метавонӣ сум кор, короче, пока ёши. Бар мисол, диди ки нашид, ҳамин мақсад бизан, як сол, 2 сол бизан, ҳамин диди ки нашид, мисол, просмотр ранги ман 1000, 2000 рафтиса, бас гирепа, ягон системаи дигара буқа, блогерира, вайнерира, ягон чиз дигара. Хай, баъде ки ягон таш нашид, шояд 2-3 сол пас раҳои Россия ҳуй мешавад. Такта чӣ гуфтанем: илтимос, як и хоҳишай, ман корто надорам, илтимос, пешай ҳар як мисрара нависондан, ҳар як калимае, ки дар он мисра ҷо мекунем, фикр кунем, ки пага ту 40 сола шидӣ, бачат ҳамун трека биёра дар пешет бимона, бага ота ҳамира ту хондагӣ, изо накашӣ, ба пага яке 40 солагӣ да дар пеши бачат светофор нашавӣ. Илтимос, и чиста барои ояндатон гуфтесам, а такта ма кортон надорам. Яъне тавре бинависем, ки пага пурсандтон, бигӯен: «Ҳо, хондам». Бале, фахр кунӣ, бачат ту вай издеваться и бачат нашавӣ. Хоб, ҷа мондан мухлисо. Мухлисо, албатта ки шумо ҳастед, ки мо ҳастем. Албатта ки бемухлис мо ранги замини беоб ё ин ки дарахти беҳосил, ман намедонам чи. Мирғи бетухм. Мирғи бетухм, мирғи бетухм зурат мичад кард ҳамаи ҳамиё ва гови бешир. Гови бешир, бақай бе шери бедандон. Миннатдорӣ ма ба кулли мухлисои ҳамаи блогерҳои тоҷик, ҳамаи ютуб каналҳо, шахсан ай Маъруф ва Тоҷикон Медиа мерасонем, ки бовар кунед, бачаҳо, моро ҳақорат мекунем, дар комментария критировать мекунем, наме чӣ мекунем, не ки мо рӯз ба рӯз кӯшиш мекунем, ки ами Дар як сатҳе бирасонем, ки моро ҳичка жалоба накунад. Ҳамин соҳара пеш мебарем танҳо ба дастгириву ба кафкӯбии шумо. Зинда бошед. Ва ташаккури зиёд бори дигар барои то охира тамошо кардан. Раҳмат барои нафарое ки лайк мондан, комментария кардан. Миннатдорем ай ҳаматон. Барномаҳои навбатиро интизор шавед ва бори дигар миннатдории худро ба шумо баён мекунем, ки дар барномаи мо иштирок кардед. Ҳазор раҳмат ба шумо, чи дар зиндагӣ, чи дар соҳаи реп бурдборӣ таманниёти беҳтаринҳоро орзумандем. Зиндаву саломат бошед. Хушомадед ба барномаи Миннатдор, раҳмат, зинда бошед.